Баёни саргузашти дарвеши дуюм. Азизоне ки бар сар ҳуш доранд, ки як соат ба ҳарфам гӯш доранд. Эй дарвешон ва азизон, бидонед ки бандаи шумо подшоҳзодаам, аз вилояти Аҷам ва падарам аз ҷинси фарзанд ҳамин маро дошт. ба умеди он ки ҷонишини ӯ бошам, дар ҳини ҳаёти худ бандаро валиаҳди худ гардонида, корҳои мамлакатро ба ихтиёри ман гузошт. Банда низ бо вуҷуди хурдсолиам тамоми корҳои мамлакатро ба роҳ мебурдам ва ба айшу ишрати безаҳмат ва меҳнат фармонфармоӣ мекардам. Аз он ҷо ки тақозои ҷавонӣ аст, аз ҷумлаи лаҳву лаъаб ба сайру шикор машғул ва моил будам. навбате азми шикори 40 рӯза намудам. амр кардам, то ки миршикорон бозу шоҳину шумкхору қарчиғаю чарх, турумтою тулла ва тозӣ тайёр намоянд. Чарға ба вақти муайян ҷамъ шуданд ва мо ба соати хуб ба саҳро рафтем. рӯзе ки ба азми шикор савор шудам, амирзодагон ва ғозиён ба сайру шикор ва ба сайдафғанӣ машғул шуданд ва худ савор шуда бар баландие истода тамошо мекардам, ки ногоҳ дар миёни чаргаҳ оҳуе ба назарам даромад, ки забон аз таърифи ӯ кӯтоҳ аст. он оҳу гарданбанди мурассаҳ дар гардан, ҷалоҷили тиллоӣ дар даст дошт. шохҳои ӯ ба тилло бор гирифта ва донаҳои қимати мурассаҳ карда шуда буданд. он ғизоли аҷоиб, бархилофи ваҳшиёни дигар, ба осудагӣ дар ҳар тараф дар ҷавлон буд. сайркунон мехиромид, аз одамон намерамид. ман хостам, ки онро зинда гирам, ғофил аз он ки вай доми балост. ба гирифтани ӯ амр кардам. диловарон камандҳоро ба сари даст гирифта ба сӯи ӯ тохтанд. чанд каманд якбора ба қасди гирифтани ӯ андохтанд. аз қазо ҳеҷ каманд дуруст наафтод ва он ғизол аз онҳо ҷудо шуда ба тарафи ман рӯ овард. ман низ ба ӯ каманд андохтам. оҳу аз ман ҳам гурезон шуд ва ба тарафи биёбон чун об равон шуд. гуфтам, касеро ба ӯ коре набошад, худ ба гирифтани ӯ меравам. касе аз паси ман наояд, ки оҳу аз издиҳом рам менамояд. ман каманд дар бозу аз дунболи оҳу дар такопӯ даромадам. он роҳнамои ваҳшихӯ ҳамин ки маро дур медид, ба чаро машғул мегардид. чун наздик мешудам ва каманд меандохтам, аз пеши ман ба дар мерафт. аз чоштгоҳ то ба қарибии фурурафти офтоб аз пайи ӯ дашту кӯҳ мепаймудам, то он ки аспам аз рафтор монд ва худам ҳам бетоб шудам. қаҳрам омад. камандро ба дур партофта, камонро гирифтам ва тири уқобпареро ба зеҳи камон пайвастам ва чилларо ба он фитнаҷӯ рост карда, гӯш то ба гӯш кашидам ва ба ҷониби ӯ шаст кушодам. он тир ба ёрии қоиди тақриб бар рони оҳу тарӯзу шуд, яъне расид ва такутоз боз монд ва кӯҳи баланде дар он наздикӣ буд, ки бадон сӯ рӯ намуд. ҳамин ки қадре лангон лангон роҳ паймуд, аз назар нопадид гардид. ба худ гуфтам, албатта аз под даромада бошад. пиёда шуда ба ҷустуҷӯи ӯ машғул гардидам. бисьёр ҷустуҷӯ ӯро наёфтам. шаб омада ва наздик шуда буд, ки ҷаҳон торик шуд. нигоҳ кардам, дар камари кӯҳ гумбаде ва чанд дарахте дидам. равон ба он су шудам. ба азми он ки шабро ба он макон рӯз оварам, чун наздик расидам,
чашмаи обе дидам, ки ёд аз зулоли Хизр медод. Бар канори он чашма нишастам, дасту рӯ шустам ва ба фикру хаёл ғарқ шудам. ногоҳ овози касеро аз даруни гумбад шунидам, ки бо дилсӯзии тамом мегуфт: эй рафиқи ҳамдам ва эй аниси дили пурғам, оё кадом золим ин зулм бар ту раво дида ва андешае накарда, ки баҳра аз рафиқон ва мусоҳибон набинад ва ба зудӣ бар рӯзи мани зори хазин нишинад. ин суханҳоро шунида дилам сӯхт. қадам ба дарун гузоштам. дидам марди мӯйсафеде нишаста ва оҳуро дар оғӯш кашида мебусид ва мегирист. либоси он марди соҳибдард монанди либоси рӯҳбонон саропо сиёҳ буд. ба он мард салом додаму ҷавоб гирифтам. хостам барои истиқболи ман аз ҷо шояд хезад. ман узр хоста зуд нишастам ва гуфтам: эй марди аҳли дард, ин хато аз ман сар зада, аммо дар ҳолате ки аз худ бехабар будам. боре гуноҳи маро умеди афв ҳаст? Он мард гуфт: эй ҷавон, худо гуноҳони ту ва ҳамаи бандагонро афв кунад. эй дарвешон, ба рафоқати пир тирро аз ҷасади оҳу баровардем ва ҷароҳаташро бастем. баъд аз он ба суҳбат нишастем. он мард таоме ки дошт ҳозир кард. баъд аз таом хоб бар ман ғалаба кард. ба девор такя намуда ба роҳат ғунудам, яъне хоб рафтам. эй дарвешон, даруни гумбад 4 суфа дошт. пеши яке аз суфаҳо парда кашида шудагӣ буд ва нимишаб бедор шудам. овози навҳа ва гирьяву зории он мард аз паси парда ба гӯшам расид. чун диққат карда гӯш кардам, мегуфт: эй фалак, то ба чанд хунборам, раҳм овар бадин дили зорам. рӯзам аз ғусса гашт чун шаби тор, корам аз даст рафту даст аз кор. нолаам нест бо асар чӣ кунам? сӯхтам дигар чӣ кунам? охир эй сангдил бикун раҳме, шӯҳи паймоншикан бикун раҳме. дил зи теғи тағофулат хун шуд, дидаам ҳамчун руди ҷайҳун шуд. як сухан зон даҳон ҳавас дорам, гар ба буса на дастрас дорам. ва баъд аз қадре боз мегуфт: нола ҳарчанд бо асар бошад, чӣ кунад бо диле ки сангин аст? маро аз ҳол ва гуфтори он тааҷҷубам омад ва ба ақиби парда рафта домани пардаро бардоштам ва назар ба даруни парда гузоштам. тахте дидам дар пешгоҳи суфа гузошта шуда ва ба болои он тахт рахт густурда нозанине бар болои тахту рахт нишаста ва либоси ба равиши хубони фаранг дар бар, кӯлоҳи шамсаи фарангӣ бо чеғаи навмурасса бар сар, пойро дароз карда ва он пири бечораи фақир рӯй ба пои он хуршедсимо мемолид ва бо камоли аҷз менолид. он нозанинсанам аз ғурури ҳусн ба ҷониби ӯ илтифот намекард. эй дарвешон, дар назар аввал ақл ва хирадам ба тороҷ рафт. бибурд аз ман қарору тоқату ҳуш, бути сангиндилу симинбаногӯш, нигоре чобуке шӯхе париваш, ҳарифе маҳваше турке қабопӯш. зитоби оташи савдои ишқаш, басони дег доим мезанам ҷӯш. чун пироҳан шавам осудахотир, гараш ҳамчун қабо гирам дар оғӯш. агар пӯсида гардад устухонам, нагардад меҳраш аз ҷонам фаромӯш.
дилу динам бибурдааст, бару душаш бару душаш бару душ. Давои туст ҳофиз, лаби нӯшаш лаби нӯшаш лаби нӯш. Беихтиёр наъра зада беҳуш шудам. вақте ба худ омадам, ки он мард оби сард ба рӯям мезад ва гирён мегуфт: ҳар бедиле ки гашт чун ман мубталои ишқ, бечоратар зимост, бар ӯ раҳм воҷиб аст. гуфтам: эй пири пур аз макр ва тазвир, ин турфа санам кист? ному насабаш чист? ин гул аз кадом гулзор аст ва ин сарв аз кадом ҷӯйбор аст? ба кадом хонадон шикаст додаӣ ва ин ҳурвашро чӣ сон ба даст овардаӣ? пир гуфт: аз худаш пурс. сар бараҳна карда пеш рафтам ва салом гуфтам: бараҳна пеши ту оям ба расму роҳи фарангӣ, ки ман гадои фарангам, ту подшоҳи фарангӣ. ҷавоби салом нагардонд ва илтифот накард. гуфтам: эй моҳи зуҳраҷабин ва эй гулизори нозанин, тағофул агарчи расми гулрухон аст, аммо на чандон ки аз ҳад бигзарад. охир на ҷавоби салом воҷиб аст? фидоят шавам. агар аз пир озурдагӣ дорӣ, ишора фармо, то ӯро сазо диҳам. ӯ ҳеҷ ҷавоб надод. ҳарчанд бетоқатӣ кардам, қабул нашуд. наздикаш рафтам ва сар ба пояш диҳодам. сарам ба дард омад. чун некӯ мулоҳиза намудам, дидам, ки он нозанин пайкарро аз санг тарошида буданд ва наққошони мониқаламӣ мушкинқарам чеҳракушоӣ намуда. оҳ аз дил кашидам ва ба худ гуфтам, ки дидӣ, охир дил ба чӣ сангдиле додӣ ва ба рӯи худ дарҳои меҳнат ва машаққатро кушодӣ. рӯй ба пир оварда гуфтам: эй ҷоҳили гумроҳ, эй пири дилсиёҳ, эй шайхи найрангбоз, эй найрангфурӯши фусунсоз, ин ҳама аҷибу ғариб сохта ва пардохтаӣ. ин чӣ доми балост, ки андохтаӣ ва бечорагонро ба ин васила мерабоӣ ва ба бутпарастӣ роҳ менамоӣ? он мард табассум кард ва ҷавоб дод: эй ҷавони тундхӯ, кош гузори ту ба ин макон намеафтод. ман кай розиам, ки касе бо ман шарик бошад. гуфтам: бале, алҳол ки ба доми ҳила банд шудаам. дидор менамоиву парҳез мекунӣ, бозори хешу оташи мо тез мекунӣ. ҳамоно дуое ки аввали шаб кардӣ муассир афтод. мегуфтӣ, ки илоҳо ба рӯзи ман нишинӣ. алҳол фикри дили зори маро кун ва чораи ҷони фигорам намо. аввал гӯй, ки соҳиби ин суратро куҷо дидаӣ ва кист? аз ин суратпарастӣ чӣ дидаӣ? матлаб аз ин канораҷӯии халқ чист? туро чӣ ном аст ва ин санам чӣ ком аст? гуфт: эй фарзанд, ин ҳикоят нагуфтанӣ аст ва нашуниданӣ. ҳамон беҳ, ки аз ин моҷаро даргузарӣ ва ранҷи беҳуда набарӣ. ин суратро нодида гумон кун ва чунон пиндор, ки хобе дидаӣ. гуфтам: сурат надорад, ки то таҳқиқи ин сурат накунам, аз сари он даргузарам. чӣ кунам, оҳ, ки нақди дилу дин бохтаам, рафтаам сангдилеро бути худ сохтаам. алқисса пир насиҳати бисёр кард. нашунидаам, ниҳоят гуфт: эй ҷавон, агар нагӯям, ту меранҷӣ. ман гуфтам: ту бигӯ, баъд аз он маро ба ман бигузор. гуфт: эй фарзанд, маро нуъмони сиёҳ мегӯянд. ҷойи таваллудам ироқи араб аст. аз падар моли зиёд ба мерос ёфтам ва дар аввали ҷавонӣ ба сафар шитофтам ва тамоми умр дар тиҷорат мепаймудам.
аммо дар ҳеҷ вилояте беш аз чанд рӯзе намеистодам. дар 7 иқлим рӯз мегузаронидам, то ба ҳадде ки ба сайёҳӣ машҳур гардам. аз қазо навбате гузарам ба мулки Фаранг афтод, ба шаҳре ки онро аржанги дунё меномиданд. рафта расидем. сифати он шаҳр ҳамин ки ду маъмураи васеъ буд, дар канори дарё воқеъ аст ва рудхонаи бузурге мобайни он ду маъмура ҷорист. дар ҳар яке аз он ду маъмура подшоҳи алоҳида фармонфармоӣ мекунад ва он руд ҳадду девору қаламрави онҳост. мо ба яке аз он ду шаҳр, ки ба калонӣ аз они дигар мумтоз аст, фаромадем. чанд рӯз ки гузашт, овозаи омадани савдогарон дар он вилоят паҳн шуд. рӯзе дар аввали сабоҳ дар ҳуҷра нишаста будам, ки хоҷасарой бо пиразане ва чанд нафар мулозим дохили корвонсарой шуда, хосткори коло шуданд. савдогарон онҳоро ба ман далолат карданд. вақте ки онҳо ба дари ҳуҷраи ман расиданд, аз вазъи онҳо фаҳмидам, ки ходимони бузургонанд. онҳоро ба одоб қабул намуда, аз матлабашон пурсидам. хоҷа гуфт: маликаи офоқ матоъ ва қумош талабида. акнун ту аз ҳар ҷинс матоъи нафисе ки дорӣ бо худ бардор, то ба хизмати малика мушарраф шавӣ. ман зуд матоъи бисёр чӣ аз худ ва чӣ аз савдогарони дигар гирифтам ва бо онҳо равон шудам. ба хонаи подшоҳ расидем. маро ба дарон бурданд. чун ба ҳарам даромадам, иморати олие дидам, пур аз нозанинсанамони фарангӣ. ҳама хуршедлиқои моҳпайкар, ҳама нозукандоми симинбар, ҳама зуҳраҷабин ва рашки қамар. дар он миён нозаниндилороме, нозукандоме, моҳрухсоре, оҳунигоҳе, миҷгонсиёҳе, писталабе, симинғабғабе, мушкинмӯе, камандгесӯе, ғунчадаҳоне, ширинкаломе чун оби ҳаёт дар сиёҳӣ ниҳон гашта, бар болои нимтахте нишаста ва дигар моҳпайкарон монанди ситорагон бар гирдаш саф ороста буданд. лекин он подшоҳи сурату маънӣ дар айни бедимоғӣ сар ба зер афканда ва асари малол аз пешонаи ҳолаш намоён буд. чун ба он маҷмаи ҳуру парӣ ва он қутбаи фалаки дилбарӣ назарам афтод, дил аз дастам рафт ва тири ишқ дар синаам то пар нишаст. матоъи сабр аз каф додам ва ба доми ғам афтодам. ба сари зулфи дарозаш на дили шайдо рафт, ҷону сар низ ҳама дар сари ин савдо рафт. маҳви ҷамоли хуршедмисол гардидам. наздик ба он расид, ки гиребон пора кунам ва боз худдорӣ кардам, вале аз муҳаббат чун шавам монеъ дили девонаро, кай тавонад манъ кард аз сӯхтан парвонаро. ёрои гуфтор ва қуввати рафторам намонд. барҷо хушк шудам. баъд аз лаҳзае он саромади хубон сар бардошт ва ба сӯи ман назар кард ва лаб ба табассум кушода гуфт: эй муслим, пеш биё, матоъи худро кушо. чун нигоҳи лутфомез ва ишваангезро дидам, пеш давидам ва ба ин мазмун тараннум кардам: эй ба рӯи ту чашми ҷон равшан ва аз фуруғи рухат ҷаҳон равшан. матоъи худро пеш бурдам, аммо аввал нақди ҷон пешкаш кардам. вай баъд аз мулоҳиза ва боздид чанд ҷавоҳир ва чанд тоқа матоъ писандид ва гуфт: муслимӣ, инҳоро мону фардо биё, баҳояшонро мегирӣ. ман гумон кардам, ки ба ман дунёро додаанд,
зеро ки боз як бори дигар дидаам ба нури ҷамоли он фариштаҳисол мунаввар мешавад.